ҷолибини фарҳангӣ таҳти шиёри ҳунари ман ифтихори ман салават бо роҳпаймоии ҳунармандон, ҷавонон, донишҷӯёни коллеҷу литсейҳо, хоҳандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, кормандони муассисаҳои тиббӣ, маориф ва дигар ташкилоту идораҳои шаҳри Турсунзода аз назди муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ то маркази шаҳр назди осорхона доир гардид. раҳпаймоии мазкур бори дигар собит сохт ки дар паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби сокинони шаҳри Турсунзода хуш пазируфта шудааст. дар намоишгоҳ ҳунармандони 10 ҷамоату деҳот, муассисаҳои таълимӣ ва корхонаву ташкилот иштирок намуда маҳсули корҳои ҳунарии хешро аз қабили табақтарошӣ, сабадбофӣ, кандакорӣ, созтарошиву намадбофӣ, духкашӣ, хӯрокҳои миллӣ, нонпазӣ ва ғайраҳоро ба маърази тамошо гузошта буданд. ҷавонон низ як гӯшаи ин намоишгоҳро ба макони сайёҳӣ табдил дода нигаҳи ҳар як бинандаро ба худ ҷалб менамуданд. мо ҷавонон аз он мефахрем ки маҳз соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. мо ҷавонон ин иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба хушӣ пазируфтем ва ваъда медиҳем ки ҳамчун пайравони асили пешвои миллат дар рушди нумӯи кишвари азизамон саҳми арзандаи худро мегузорем. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва аъзои ҳакамонро ки мутахассисони варзида, собиқадорон ва ҳунармандони касбӣ ташкил медоданд, намоишҳои мардумиро тамошо карда ба ҳунармандон баҳои баланд доданд ва рафти суханронӣ қайд намуданд ки соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин иқдоми наҷиби пешвои миллат барои рушду нумӯ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ заминаи мусоид фароҳам оварда ба касбу ҳунарҳои мардумӣ ва ба эҳёи фарҳанги миллатамон умри дубора мебахшад. гуфтанӣ ҳастам ки пешвои миллат соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намудааст ва мо аз ин хушҳол ҳастем, хурсанд ҳастем ва тамоми чорабиниҳоро баргузор менамоем ки ба ин сол тааллуқ дошта бошад. инчунин зимни баргузории чорабинии фарҳангӣ кормандони ансамбли фолклори этнографии қаратоғи шӯъбаи фарҳанг ва донишҷӯён бо номераҳои консертӣ ки иборат аз шеъру суруд ва намоиши либосҳои миллӣ буд хотири ҳамагонро шод гардонид. гузориши Хуршед Ҳалиму Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.